дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. минбаъд санаи 5 апрел рӯзи кормандони мақомоти иҷро таҷлил мегардад. бори аввал дар тоҷикистон буришҳои шуш ба таври видеотаракоскопия гузаронида шуд. қолин бо арзиши 300 000 сомонӣ дар шаҳри хуҷанд намоиш фурӯши маҳсулоти эрон оғоз ёфт. таҷлили рӯзи конститутсия дар шаҳри панҷакент боздид аз хонаи пиронсолон ва маъюбон. бо чӯби миёнбанд зад куштори духтари хурдсол аз сӯи падари солхӯрда дар шаҳри душанбе. огоҳии агентии обу ҳавошиносӣ дар тоҷикистон бориши пуршиддати борон пешгӯӣ мешавад. ба моддаи дуюми қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид сархати нав илова гардида, тибқи он санаи 5 апрел рӯзи кормандони мақомоти иҷро муайян карда шуд. дар ин бора дар иҷлоси 4 маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати 6 зимни баррасии лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид иттилоъ дода шуд. дар иҷлоси зимни баррасии лоиҳаи қонун сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барно саидвализода иброз дошт ки лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид бо истифода аз ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ аз ҷониби хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳия гардида аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод шудааст. бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 5 апрели соли 2018 хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд ки сиёсати давлатиро дар соҳаи истеҳсолоти иҷро ба танзим медарорад. новобаста ба мақомоти навтаъсис будан роҳбарият ва кормандони хадамот бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, иҷрои ҳатмӣ ва саривақтии маҷбурии санадҳои судӣ, санадҳои дигар мақомоти давлатиро ҳамчун самти афзалиятноки фаъолият ба роҳ монда ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. алҳол дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид рӯзи кормандони мақомоти иҷро пешбинӣ нагардидааст ва бо мақсади боз ҳам беҳтар кардани фаъолияти кормандон муайян кардани рӯзи кормандони мақомоти иҷро ба мақсад мувофиқ мебошад, тазаккур додааст барно саидвализода. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. бори аввал дар ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби табибони тоҷик ва дар ҳамкорӣ бо табибони швейтсария буришҳои шуш ба таври видеотаракоскопия ба роҳ монда шуд. ҷарроҳии мазкур дар маркази ҷумҳуриявии илми саратоншиносии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ гардид. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. муовини директор оид ба корҳои муолиҷавии маркази мазкур Акбар Муродов гуфт ки муҳимияти ин намуди ҷарроҳиҳо дар он аст ки раванди барқароршавии он назар ба бемороне ки ба таври кушода ҷарроҳӣ мешаванд ҳамагӣ 2-3 рӯз давом мекунад. ба гуфтаи масъулин беморе ки бояд ҷарроҳӣ мегардид 41 сола буда бо шикоятҳои сулфа ва нафастангӣ ба марказ муроҷиат кардааст. дар бемор томографияи компютерӣ гузаронида шуда маълум гардид ки дар қафаси синаи ӯ калоншавии гирehҳои ламфатикӣ ҷой доранд. табибон бо истифода аз технологияи навин яке аз гирehҳои ламфатикиеро ки дар қафаси сина калон шуда буд гирифта онро барои ташхис пешниҳод ва бемориро аниқ мекунанд. қолине ки дар он ҳамаи шоҳони эронӣ нажод ва воқеаҳои таърихии эрон тасвир ёфтанд дар намоишфурӯши маҳсулоти эрон дар кӯхи суғдиёни шаҳри хуҷанд дар доираи баргузории рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии исломии эрон дар тоҷикистон бо нархи 300 000 сомонӣ ба фурӯш гузошта мешавад, иттилоъ медиҳад хабарнигори Амид Ховар. андозаи қолини мазкур 1.5 ба 3 метр буда дар он тамоми шоҳони эронӣ нажод бо номҳояшон лаҳзаҳои муборизаи қаҳрамонон барои ҳифзи сарзамини худ ва дигар лаҳзаҳои таърихи ин давлат тасвир ёфтанд. инчунин дар қолин нақше ҷой дода шудааст ки аз аҳли илму фарҳанг будани гузаштагони ин миллатро шаҳодат медиҳад. дар намоишфурӯш дар шаҳри хуҷанд ҳамзамон қолинҳои дигаре ҳастанд ки нақшҳои ҷолиби ҳаводиси гузашта, имрӯза ва зиндагию табиати нодири сарзамини эронро бозгӯӣ мекунанд. яке аз ҳунарҳои дигаре ки дар намоиш диққати бештарро ҷалб мекунад ин заргарист. дар ин намоиш аз мис ва нуқра ангуштарин, гӯшвор, гарданбанд, дастхона, тӯймор ва амсоли ин бар ин зеварҳои маъмулии занона пешниҳод гардиданд ки бештарашон бо санги фирӯза,
оро ёфтанд. ҳамчунин дар намоиш маҳсулоти марбут ба ҳунарҳои кулолгарӣ, кандакорӣ, заргарӣ, мисгарӣ, пайкарсозӣ, муқовасозӣ, қулинбофӣ, гулдӯзӣ, хушнависӣ, ресандагӣ, бофандагӣ, либоси миллӣ, миниатюра, китобҳо, аксу мусаввараҳои мавзеъҳои табиӣ ва ёдгориҳои таърихии ҷумҳурии исломии Эрон ба тамошо гузошта шуданд. бояд гуфт ки намоиши мазкур санаи 1 ноябр дар осорхонаи миллии Тоҷикистон ифтитоҳ гардида буд ва умуман рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии исломии Эрон дар Тоҷикистон то санаи 6 ноябр идома меёбанд. дар кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, сохторҳои маъмурӣ, корхонаи муассисаҳо, фаъолон ва зиёиён бахшида ба 28-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи Конститутсия ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, сардори раёсати обёрӣ ва беҳдошти замин дар вилояти Суғд Аминҷон Абдуллозода паёми табрикии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба муносибати рӯзи Конститутсия ба ҳозирин қироат намуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни суханрони ҳозирин ва ҳамаи ҳамдиёронро бо ин санаи муборак ки имсол дар арафаи 30-мин солгарди баргузории иҷлосии таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад, шодбош гуфт. ба иштирокчиёни ҳамоиш аз ҷониби санъаткорони бахши фарҳанги шаҳр барномаи ҷолибу рангини ҳунарӣ пешкаш шуд. дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ба ғамхорӣ фаро гирифтани табақаҳои ниёзманди аҳолӣ пайваста тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ мегарданд. дар ин замина дар арафаи рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Аминҷон Абдуллозода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз хонаи пиронсолон ва маъюбони шаҳр дидан карда бошандагони онро бо рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода табрик намуданд ва бо шароити будубош ва таъминоти ғизоии онҳо шинос шуданд. дар суҳбат бо бошандагони хонаи пиронсолон ва маъюбон аз ҷумла таъкид гардид ки ғамхорӣ ба онҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон меъёри конститутсионӣ буда дар ин замина дар солҳои истиқлол тадбирҳои зиёде амалӣ карда шуданд ва ин минбаъд низ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар қарор мегирад. кормандони пулис як сокини шаҳри Душанберо ба иттиҳоми куштор боздошт карданд. марди боздоштшуда бо гумони то дами марг задани духтари 11-солаи худ муттаҳам мешавад. бино ба гузориши телевизиони Вазорати корҳои дохилӣ, ҳодиса санаи 28 октябр дар хонаи як сокини ноҳияи Шоҳмансори пойтахт рух додааст. ба иттилои манбаъ падари 66-сола Гурезов Саид ки барои харидани дорову табобат пул ҷамъ карда буд, онро наёфта духтарашро ба гирифтани он айбдор кардаву мавриди латукӯб қарор медиҳад. падар барои аз духтараш пурсон шуданаш ки пулро гирифтаву чӣ кор кардааст, ӯро бо чӯб ва камарбанд сахт латукӯб кардааст. ҳамчунин сари ӯро чандин маротиба ба девор задааст. дар пайи зарбаҳои шадид духтари хурдсол ба ҳалокат мерасад. мақомот мегӯянд байоноти шоҳидон, ашё ва изҳо дар ҷои ҷиноят ҳамчун далел сабт шуданд. гуфта мешавад ки ҳоло додсизони шаҳри Душанбе алайҳи дастгир шуда бар асоси моддаи 104 қисми дуюми бандҳои бевайе яъне одамкушии кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон парванда боз карда шуда тафтишот идома дорад. маврид ба зикр аст ки ин моддаи қонун аз 8 то 15 соли зиндонро ба ҷинояткорон пешбинӣ мекунад. санаҳои 4-5 ноябри соли равон дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ноҳияҳои доманакӯҳи вилояти Хатлон ва ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон бориши пуршиддати борон пешгӯӣ мешавад. иттилоъ додааст агенти обу ҳавошиносии кишвар. инчунин санаҳои 4-5 ноябр дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳи вилоятҳои Хатлон, Суғд, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ноҳияи Дарвози Бадахшон сарзадани зуҳуроти селӣ дар назар аст. дар ин рӯзҳо бо сабаби бориши пуршиддат дар дарёҳои Ёхсу, Қизилсӯ ва дарёҳои аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои Ҳисор ҷоришаванда якбора баландшавии сатҳи об аз эҳтимол дур нест. дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тавсия медиҳад ки аз корҳои кишоварзӣ, чароидани чорво дар доманакӯҳ, шикор ва моҳидорӣ, инчунин аз рафтан ба кӯҳҳо худдорӣ намоянд. ронандагон ҳангоми ҳаракат дар ахбаҳо ва роҳҳои кӯҳӣ эҳтиёткор бояд бошанд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.